Mercedes Benz сечка солаш 94. Ин ҳолати балон, ин намуди берунаи мошин. Дохили салон барои шумо маълумот дидем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад, центр замок, пробег 417 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвори газ бензин, расходаш 10 та газ гирифт 80-85 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 3 7 73 12. Мошин навбати мо Opel Astra G, солаш 2006. Мошин вагонӣ мебошад. Ин балонаш дар ҳолати хуб. Ин намуди берунаи мошин. Мошини теги навест. Ҳолаташ хуб, тозача мошин. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер, и пробегаш 186 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Не, мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвори бензин. Расходаш чанд та бошад? Расходаш 8 литр, 9 литр 100 километр мегардад. Чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Ин чашкҳои пеш. Задагӣ, тостагӣ мемонад. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 773 53 85 92 3 6 87 77. Ачки солаш 2000. Ин комплексацияш авангард. Дохили салон коробкаш автомат, 4 электропакет, инҷа CD плеер, ду сиденьяҳои пеш обогрев, пробегаш 116 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр ҳолаташ хуб, мани люкам дорад. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 115 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 774 57 70. Зафира Опс, солаш 2006. Яъни балонаш дар ҳолати хуб. Ин ҳолати берунаи мошин. Ин мошин барои он шахсоне ки ака якта навори Зафира Опс шавад гуфтагиҳо, мана хоҳишотонро кофта кофта ёфтем. Опси ҳаштка. Ин дохили салон 4 электропакет, пробегаш 122 ҳазор километр. Инҷа CD плеер, коробкаш автомат. Ин ҳолати салони мошин. Сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор чанд? Мотор 2.2 Ecotec, сӯзишвори бензин. Расход чанд? Расходаш 10-12 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 818 13 00. Chevrolet Cruze, солаш 2013. Вагон ме? Мошин вагон мебошад. Ин балонаш дар ҳолати хуб. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, пробега 62 000 километр. Коробкаш автомат, ин центр замок, ин монитор, ин ҳолати салони мошин. Сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Люкаш, мани минибар. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвори бензин. Расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 763 01 31. Mercedes-Benz сечка, солаш 99. Объемный. Комплектацияш классик. Ин дохили салон, коробкаш автомат, троник, CD-плеер, центр замок, пробегаш 269 000 километр. Ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин задний камера дорад. Балони газа. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин. Расходаш 12 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 746 60 60. Volkswagen Jetta, солаш 2008. Ин балонҳои мошин. Ин намуди берунаи мошин. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ин коробкаш автомат. Инҷа CD-плеер, радио FM, пробегаш мефаҳмем 261 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин. Расход чанд? Расходаш 9 100 километр мегардад. Ҳеч хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 716 60 60.